ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ биден. Пеш аз саволҳоро ҷавоб додан як чиза ба шумо хотиррасон мекунам тамошобинони азиз ки ҳар як навори мо пешкаши шумо мегардонем. хоҳиш мекунам то охири навора тамошо кунед, чунки бисёртар наворҳои мо пешкаш мегардонем дар доираи ҳамун мавзӯъмон бо дар ҳамун навор ба мо саволҳо пешниҳод мекунанд. Ба ҳамин хотир то охири наворҳоро тамошо кунед, иншааллоҳ ки бисёрид ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Аслиддин нависай: ассалому алайкум бародар, имрӯз чӣ хеле ки ба чашми ҳамаи мо шумо мераса, таҷовуз кардани ноболиғон хеле зиёд шидагиа. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиз чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад? оё ягон намуд ҳукми қатл пешбинӣ шидагӣ ҳаст ё ки не? нисбати ҳамин гуна шахсҳо қонун чӣ мегӯяд? албатта бародар, дуруст қайд карда, имрӯзҳо ба чашми ҳамаи мо шумо бисёртар расида истодааст ҳамин гуна кирдорҳои бадахлоқона, яъне таҷовуз кардан ба номуси ноболиғон, бисёртар кӯдакон, ва то имрӯз мақомотҳои дахлдор ин чиза назорат мекарданд ва аз ана ҳамин лиҳозе ки зиёд шуд ҳамин корҳо, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҳамин гуна кирдорҳои бадахлоқонара зери назорати худаш қарор гирифтагиай. ҳар кирдоре ки ҳамихелӣ нисбати ноболиғон мешавад, раис шаҳр назорат мекунад. ва мутобиқи моддаи 138 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми сеюм омадагие дар бораи таҷовуз кардани ноболиғ, яъне духтаре ки ноболиғай ба воситаи таҳдид кардан ё ки зӯроварӣ кардан даст ба номуси ӯ мезананд ё ки ӯра таҷовуз мекунанд, мутобиқи моддаи 138 қисми 3 аз 12 то 25 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд ва нисбати ин гуна шахсҳо ҷазои қатл пешбинӣ шидагӣ нест. На танҳо ин гуна шахсҳо, умуман дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол ҷазои қатл нест. ҷазои қатл то соли 2001 дар кодекси ҷиноятӣ буд ва бо илова воридот кардан ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҷазои қатл бардошта шуд. вале анами соли равон, яъне соли 2020, прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмон Юсуф як пешниҳоде кард ки ҷазои қатл аз сари нав барои ҷиноятҳои махсусан вазнин дар кодекс ворид карда шавад. вале мутаассифона айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои қатл барои ягон намуд ҷиноятҳо пешбинӣ шидагӣ нест. ҷазои якумра аз озодӣ маҳрум кардан ҳаст. Парвиз Қодиров нависай: салом акаи Сорбон, ман донишҷӯ ҳастам, дар Россия таҳсил мекунам, леки ҳоло боша дар Тоҷикистон ҳастам. ба ман дар Россия маълумотнома роӣ карданд. оё маро ба хизмати ҳарбӣ мебурда бошанд? ҳаминро фаҳмонда медодӣ ака. Пешакир Аҳмад: дар ҳолате ки шуморо аз ҷои таҳсил мекардаатон маълумотнома равон кардагиянд, дар ин ҳолат ба хизмат бурда намешавед, яъне ки шумо донишҷӯ ҳисоб мешавед ва ба воситаи бо сабаби янами баста будани марзҳо ва баста будани парвозҳо шумо дар мондагиед дар ҷумҳурии Тоҷикистон. вақте ки агар парвозҳо кушода шуданд, албатта ки шумо таҳсили худтонро идома метиҳед, ба ҳамин хотир шуморо даъват намекунанд. ҳар касе ки донишҷӯ ҳастаед дар шаҳри Душанбе ё ки умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар мондагиай, вайҳо аз хизмат озод ҳастанд. Нодир нависай: ассалому алайкум бародар, имрӯзҳо дар интернетҳо бисёр мебинем дар бораи ҳар кас ҳар гуна гапҳо мезананд, яъне гапҳои бофта айдили худшон ё як каси дигара шарманда мекунанд, сирру асрори ӯра меган, дар байни ҷомеа шармандаш мекунанд. барои ҳамин гуна нафарҳо ягон намуд ҷазо пешбинӣ шидагӣ ҳаст ё ки не? ҳамира ба маълумоти ҳамаи тамошобинот мерасондӣ, чунки дар интернет имрӯз бисёри хеле коро шидестай. ира бояд ҳукумат пешгирӣ кунад. албатта нисбати ин гуна шахсон ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ шидагиа, яъне мутобиқи моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои фош кардани сирру асрори як шахсияти дигар ҷарима таъин карда мешавад ба андозаи аз 250 нишондиҳанда
то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ҳар як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомон ва дар ин ҳолат вақте ки ҷаримаро меспоранд аллакай ӯ шахсият доғи судӣ мегирад. Универсал нависад: салом алейкум ака, чанд бор шуд менависам, ҷавоб наметиҳед. Агар аз Россия трактор барам, растаможка кардан дар кор, солаш аз 2006 поён бошад. мутаассифона аз соли 2006 поён ягон намуд мошинҳои сабук ёки боркаш ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда намешаванд. яъне ки растаможка надоранд ё мумкин нест аз соли 2006 поён ворид кардан ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Отабек нависад: салом акай Сорбон, додари ма дар хизматай, маро мебурда бошанд. дар ҳолате ки шумо агар ду писар бошен, то вақте ки вайш набиёяд диюмгит бурда намешавад ва агар ки аз ду писар зиёд бошен, албатта якбора ду каса метавонанд ба хизмат даъват кунанд. Сарвар нависад: чӣ ба числаҳои рейсҳо нестай бародар Сорбон? Салом. Ва алейкум салом бародар. числоҳои рейсҳо ва аз кадом шаҳр рейс ба Душанбе мешава, ба ҷумҳурии Тоҷикистон мешава, мо дирӯз як видео кардагем, 70 рейса ҳамаша номбар кардагем. марҳамат бидорен тамошо кунед, намуҷа ҳамаша мефаҳмем ки аз кадом шаҳр кадом рӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз Россия рейс муқаррар шудагиай. Иномҷон Менгалиев нависад: салом алейкум, обичный рейс когда будет, ягон бор намехонӣ? дар бораи рейсҳо ма чандин борҳо видео бисёр кардагӣ, мумкин бародар ту видеои мара то охир тамошо намекунӣ, ҳамин сабаб ба савол ҷавоб нагирифтай. Шога навистай: мо ба самолётҳо кор надорем, ба мора границаҳоро гап зан, автобусҳо кай ба парвоз мебароянд? аввалан ки автобус бародари азиз парвоз намекунад ва баъдан ки вақте ки парвозҳои самолётҳо кушода шуданд, албатта ки границаҳорам, яъне роҳҳои автомобилирам кушода мешаванд. Мир Маҳмад нависад: салом алейкум ака, ҳамин шаҳри Красноярскро рейсҳояшро зиёдтар кунед, наход фақат Москва бошад. ҳар рӯз 3 то рейс ба монанди Узбекистон кай мешавад свободни продаж билетҳо. бас будагис бизнес, фақат посольства пул кор кардесай. айноми тамоми муҳоҷиро гӯед билета арзон кунанд. дар шаҳри Красноярск муҳоҷирон бисёр ҳастанд. бародари азиз, агар ин зиёд кардани рейсҳо ёки арзон кардани чиптаҳо дар дасти ма мебуд ва баъдан ягон фикр мекардаму ба шумо пешкаш мекардам. Саидов Ануш нависад: салом алейкум бародар, билет дар кор, аз куҷо бигирем? посольства дурай, бояд я бародара равон кунем, оператсия кунанд, срочное, бародаро кадом медонанд нависонад. агар ки аз Москва дур қарор дошта бошен, дар ҳамун куҷое ки шумо қарор дорен, метавонем ба коркунои консулгарӣ ҳамуҷа муроҷиат кунем, ба шумо чипта торӣ карда метиҳанд, яъне ки харидорӣ мекунен аз ҳамун нафаро. Шарифҷон Сафаров нависад: ассалому алейкум ака, мумкин бошам мегуфтӣ ма дар Қазоқистонам, метавонам Россия рафта? ака ҷавоб деҳ. Қазоқистон ба Федератсияи Россия аллакай парвозҳои мунтазами хича кушода кардагиай, албатта метавонӣ бародар. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар Инстаграм ёки дар поёни ана ҳамин видео саволҳои худтона равон кунед. дар канали Юрист CJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. видеоҳои нави моро интизор бошед.